салом дӯстони канали Шермардон, ба канали мо хуш омадед. мо кӯшиш мекунем беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкашатон кунем. барои пешрафти мо дар канал обуна шавед ва дар ҳамин видео лайк монед. ин амали шумо ба мо мотиватсия медиҳад ки хабарҳои нав ва навро пешкашатон кунем. 1x букмейкери боваринок. нафароне ки аз бозиҳои варзишӣ маблағ кор мекунед, дӯстони мо аз 1x барои шумо коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. бояд гуфт ки ҳангоми регистратсия бо промокоди Шермардон букмейкер ба шумо бонуси калонро ҳангоми пур кардани балансатон пешниҳод мекунад. силка барои бозӣ дар комментария. метро Люблино работает. пас аз ин суханҳо ҳамаи мо Саидмоминро зуд ба хотир меорем, чун ӯ тавонист дар як муддати кӯтоҳ бо нишон додани амалҳои варзишии худ звездаи тикток шавад. айни ҳол варзишгар дар Қазоқистон тамрин карда истодааст ва дар ҳамин ҷо ӯро муҳорибаи навбатиаш интизор аст. ӯ ҳар рӯза тамринҳояшро дар историyaи инстаграмаш гузошта мухлисонашро шод менамояд. ҳарифи Саидмомин варзишгари Қирғизистон Омурбек Канибек оло мебошад ва муҳориба 21 декабр дар Қазоқистон барпо хоҳад шуд. мо ба ӯ танҳо муваффақиятро таманно мекунем. давлат Чӯпонов ба чемпионати навбатии Урфо байвои самбо омодагӣ дида истодааст. айни ҳол рекорди ӯ 3-0 мебошад. тренери ӯ мегӯяд ки давлат фақат дар стойка кор хоҳад кард. ин мусобиқа 5 рӯз давом хоҳад кард, аз 11 то 16 декабр дар шаҳри Челябинск. ва ба давлат низ муваффақият орзу карда ба шумо маслиҳат медиҳем ки ҳатман ба варзиш машғул шавед. то видеои дигар, хайр азизон.